шунавандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони тоҷикистон. дар студия санавбари абдулҳамид. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ва ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун бо сафари корӣ ба ноҳияи Рӯдакӣ ташриф оварданд. сокинони шарафманду сарфарози ноҳия президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 25 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо рафти корҳои созандагӣ ва ободонӣ ва ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун бо сафари корӣ ба ноҳияи Рӯдакӣ ташриф оварданд. сокинони шарафманду сарфарози ноҳия президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. эй сарвару эй пешво, بر این مکان خوش آمده، چون دور و گوهر بی‌بها شاهی زمان خوش آمده. ما انتظاری پیشوا پیرو جوانی رودکی، عمرت بادا جاویدان بر آستان خوش آمده. ноҳияи Рӯдакӣ дар замони соҳибистиқлолӣ бо бунёди даҳҳо иншооти маъмурӣ ва иҷтимоиву хизматрасонӣ ободу зебо гардида, дар натиҷаи тадбиқи ҳадафҳои созанда ва рушди бахшҳои муҳими ҷомеа сатҳу сифати зиндагии мардуми ноҳия рӯз то рӯз хубтару беҳтар мегардад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти нонию қаннодӣ ва таомҳои милливу ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ боздид намуданд. аҳли заҳмати 16 шаҳраку деҳоти ноҳия маҳсули дастранҷи худро ба маъраз гузоштанд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳунару маҳорати баланди нонпазии кадбонувони ноҳия шинос шуданд. сокинони ноҳия шукргузор дар ҳама бахшу соҳаҳо бо заҳмати аҳлона ба дастоварду натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ ноил мегарданд. дар гӯшаи дигари намоишгоҳ дар дегҳои алоҳида пухтани таҳмол, далда, 2 намуд ҳалво, оши палав ва дигар намуди ғизоҳои болаззат муаррифӣ гардид.
таомҳои миллии мо дар олам бо таъму лаззати ба худхос беҳамто буда шаҳодати соҳибтамаддун будани тоҷикон аст. ҳунармандони чирадасту хушсалиқаи ноҳия аз эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ илҳоми тоза гирифта ба эҳё ва рушди ҳунарҳои халқӣ аз қабили кулолгарӣ, кандакорӣ, табақтарошӣ, оҳангарӣ, сабадбофӣ, ҷомадӯзӣ, кашидадӯзӣ, либосҳои миллӣ ва амсоли ин камарӣ ҳиммат бастанд. рушди соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат ва таваҷҷӯҳи бештари сайёҳони хориҷӣ ба кишвари мо ҳунармандони чирадасти ноҳияро водор кардааст ки барои сайёҳон арғумонҳои зебову дилкаш омода созанд. дар маҷмӯъ дар намоиши маҳсулоти нонӣ, таомҳои миллӣ, қаннодӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҳсули дастранҷи ҳунармандони бо маҳорати ноҳияи рӯдакӣ ки бо завқу салиқаи баланд офарида шудаанд ба таври шоиста муаррифӣ карда шуд. таъкид гардид ки маҳз дар замони ҷаҳонишавӣ эҳё ва рушди анъанаҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ҳифзи арзишҳои бои ниёгон метавонанд миллати соҳибтамаддуну соҳибфарҳанг ва дорои таърихи кӯҳанро пойдору устувор нигоҳ дорад. пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳунару маҳорати баланди аҳли заҳмати ноҳия баҳои баланд дода ҷиҳати эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифии арзандаи он дар арсаи байналмилалӣ ба сокинон ҳидоятҳои судманд доданд. пас аз шиносоӣ бо ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ, аҳли заҳмати ноҳияи рӯдакӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 182-ро ки дар деҳаи ҷӯйбодоми деҳоти Чортепаи ноҳия бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. дар саҳни муассисаи навбунёди таълимӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро хонандагону омӯзгорони ин боргоҳи илму маърифат гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. мавриди зикр аст ки муассисаи нави таълимӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхориҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзандаи таълим барои насли наврасу ҷавони мамлакат бо фармоиши дирексияи сохтмонии иншоотҳои ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта шудааст. мактаб аз 3 ошёна иборат буда барои 1280 ҷойи нишаст дар ду баст мебошад. муассисаи таълимӣ аз 28 синфхонаи барҳаво аз ҷумла 4 кабинети фаннӣ, химия, физика, математика, биология, 4 синфхонаи таълими меҳнат дар алоҳидагӣ барои писарон ва духтарон, 2 синфхонаи компютерӣ, китобхона бо 2 утоқи алоҳидаи китобхонӣ ва 18 ҳуҷраи ёрирасон иборат мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар муассиса баҳои баланд дода аз фароҳам шудани шароити арзандаи таълим ба масъулон ва омӯзгорон ҷиҳати тарбияи дурусти насли ояндаи миллат ва дар рӯҳияи баланди ифтихори миллӣ ба воя расонидани онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар саҳни муассисаи таълимӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо омӯзгорону хонандагон аз шароитҳои муҳайё гардида ба омӯзгорону хонандагон дар самти истифодаи босамари имконияти фароҳамшуда аз худ кардани барномаҳои таълимӣ, кор бо техникаю технологияи муосир ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ ҳидоятҳои судманд доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи олисомони деҳоти Зайнабобод муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 85-ро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки муассисаи мазкур бо дар назардошти талаботи муосири сохтмонӣ бунёд шуда дорои 640 ҷойи нишаст дар ду баст мебошад. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки муассисаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдуҷаббор Қурбонов дар давоми 1 сол бо тарҳи зебову замонавӣ бунёд шуда аз 3 ошёна иборат мебошад. муассисаи таълимӣ дар як қисми заминҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 85 ки соли 1963 сохта шуда буд бунёд гардидааст. дар мактаб барои таълиму тарбияи насли ояндасози кишвар беҳтарин шароит муҳайё карда шудааст.
тавре ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд, дар ин мактаби типи нав бо мақсади дар сатҳи баланд ба роҳ мондани таҳсилот 13 синфхона аз ҷумла синфхонаҳои забони русӣ, англисӣ, забон ва адабиёти тоҷик, физика, биология, математика, химия ва технологияи иттилоотӣ бо таҷҳизоти зарурӣ таълим муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бо мавриди баҳравардорӣ қарор гирифтани мактаби мазкур ва имкониятҳои хуби таълимии он, ҳайати 25 нафараи омӯзгорони ин муассисаи таълимӣ имкон пайдо мекунанд ки сифати таҳсилотро баландбар дошта, хонандагонро аз илмҳои замонавӣ бархурдор намоянд. марҳилаи дуюми сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 85 дар ноҳияи Рудакӣ дар ояндаи наздик шурӯъ мешавад. тибқи лоиҳа дар иншооти бунёдшаванда маҷлисгоҳ, толори варзишӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон сохта ба истифода дода хоҳад шуд. идомаи ахбор. боз як хушхабар. шоми дирӯз дастаи мунтахаби то 16-солаи Тоҷикистон оид ба футбол баъди ғолибияти том ва гирифтани роҳхат ба даври ниҳоии ҷоми Осиё 2020 бо сари баланд ба ватан баргаштанд. варзишгарони муваффақи Тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҳаводорон ва мухлисони футболи тоҷик самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби то 16-солаи Тоҷикистон ки дар марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2020 шомили гурӯҳи А буд, бар ҳамаи рақибонаш бо ҳисоби калон пирӯз шуд ва роҳхати даври ниҳоии чемпионати Осиё 2020-ро соҳиб гардид. гузориши хабарнигорони мо. мунтахаби наврасони кишварро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони Федератсияи футболи мамлакат, масъулини Кумитаи Кӯрбоҷонун ва варзиш, устодону донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва пайвандони футболбозон бо ҳисси баланди ватандӯстию хештаншиносӣ истиқбол гирифтанд. баъд аз пазироӣ дар толори меҳмонони олимақом, раиси Кумитаи Кӯрбоҷонун ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳайати мунтахаб суҳбати самимӣ намуда дастоварди ин ғунчаҳои навшукуфтаи ватанро шоёни таҳсинофарин номид. ба ташаккури зиёд ба бачаҳо гуфтанӣ ҳастам ки ин нақшае ки мо кашидем, ӯ вазифае ки мо дар пеши даста монда будем, даста бо як сари баланд иҷро кард ва мо ба чемпионати Осиё роҳат гирифтем. Ташаккур худро ба мухлисон расонданиам, ба роҳбарияти Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгириашон ки мо ягон танқисӣ надоштем дар вақти тайёрӣ ба дастаро ва бачаҳо ин бозӣ хуб нишон дода ҳамин натиҷаро ба даст овардем. сипас дар саҳни фурудгоҳ дар назди ҳазорон нафар мухлисон ки бо нидоҳои офарин офарин шермардони ватан футболбозонро пешвоз гирифта бори дигар мунтахаби кишварро барои роҳхат ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2020 ки дар кишвари Баҳрайн баргузор мегардад табрику муборакбод намуданд. дар бозии аввал бо давлати Шри-Ланка дар онҷо 4 гол зада ва дар бозии дуюм бо давлати Кувейт дар онҷо 2 гол задам ва дар бозии сеюм бошад бо давлати Непал буд ки дар онҷо 1 голи дигар ба самар расонидам ва дар бозии охирон бошад бо давлати Иордания, яъне давлати мизбон, дар он бозӣ бошад боз 1 голи дигар зада ва беҳтарин нишонзани чемпионати мазкур шудам. баъд аз маросими истиқбол дар фурудгоҳ футболбозон дар мусофиркаши махсуси орододашудаи Аки Авесто бо меҳмонону иштирокдорони маросими истиқбол рӯ ба майдони 800-солагии Москва оварданд. шодиву нишоти волидайн, хусусан волидайни ним ҳимоятгари тими наврасони кишвар Алиҷони Айнӣ ҳадду канор надошт, зеро падари варзишгар маҳорати футболбозии фарзанду ҳаммаслаконашро ба футболи Аврупо баробар мекард. беҳтарин бозӣ бовар кунанд. баъди бозии инҳо бозии аврупои командаҳои Франсия, ПСЖ ва намедонам кадом команда буд, дигар бовар кунед баъди ин бозӣ намефаҳмед бозиҳоро тамошо кунед. беҳтарин бозиро инҳо нишонад. раҳмат ба сармураббии ҳамин команда ки чунин командаро ташкил кардаасту ба ватан ба модар хизмат мекунад. аввалан мехостам миннатдори худо ба
فدراسیای فوتبال تاجیکستان رسوندن که به ما چونی پیش از این چمپیونات به ما شرایط‌های خیلی خوب رو مهیا نمودن و چقدر که شرایط‌ها خوب شد ما کوشش میکنیم که باز هم خوب معرفی کنیم. در میدان 800 سالگی مسکو فوتبالبازان نوروز در حضور مخلصان والدین تحت صدای کرنه و سرنه رقص و سرودخوانی کرده سرور و شادمانی نمودند و این دستاورد نجیب خویش را جشن می‌گرفتند. اکنون تیم منتخب نورسان کشور تحت راهبری سرمربی اهل‌دین توردیف به مرحله نهایی چمپیونات آسیا آمادگی می‌بینند. در این بازی‌های انتخابی ما 4 بازی گذرانده در 4 بازی خیلی که شاهد هستید غالب آمدیم و به حد خرسند هستیم که به دور فینالی به دور آسیا راه خط گرفتیم و ما به بحرین می‌رویم. امید می‌بندیم که این نسل نوشکفته فوتبال میهن از چمپیونات آسیا میان نورسان 16 ساله با پیروزی برمیگردند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری در ناحیه رودکه در دهات چارگلتپه با فعالیت کارخانه آهنگگدازی تاجیکستان آغاز رسمی بخشیدند. جمعیت دارای مسئولیت محدود آهنگگدازی تاجیکستان با اقدام‌های سازنده پیشوای ملت جهت تطبیق با مرامی هدف 4 ملی صنعتی کنونی با سرعت مملکت استحصال محصولات با صفت وطنی و براه ماندن صادرات آن به خارج کشور، تأسیس جایهای نو کاری و با این وسیله بهتر نمودن سطح زندگی اهالی بنیاد شده از جهت اقتدار استحصالی کلانترین کارخانه در حدود ناحیه به حساب می رود. ضمن معرفی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که سمت اساسی فعالیت کارخانه نوتاسیس کارکرد آهنپاره و استحصال 2 نمود مصالح ساختمانی ارماتور و ناقل با اندازه های گوناگون می باشد. برای اداره نمودن دستگاه و تکنولوژی زمانوی و بندوبست محصولات استحصال شده 150 نفر متخصص محلی به کار دائمی جلب کرده شدند. اقتدار استحصالی کارخانه در یک سال 60,000 تن ارماتور و ناقل بوده. صفت محصولات در اساس تحلیل متخصصان با استانداردهای بین المللی جوابگو می باشد. اشیای خام با کارخانه قسما از داخل جمهوری و خاکه کیمیاوی آن باشد از جمهوری قزاقستان دسترس شده. دود غلیظ آن با استفاده از دستگاه‌های مخصوص کارکرد و به ضرر گردانیده می شود. عین حال در ناحیه رودکی 127 کارخانه خرد و بزرگ استحصال فعالیت پرثمر داشته با در نظر داشت افزایش طلبات حجم استحصال و نامگوی محصولات مرحله به مرحله زیاد کرده می شود. ادامه اخبار در حدود 4 ناحیه شهر دوشنبه برای به مشکلی گذرانیدن موسم سرما ذخیره موادهای ضد لغزش و تکنیک‌های نو لازمه به پورگی آماده بوده. اندیشیدن چاره‌های ضروری در این سمت از جانب کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های نزد مقامات اجرایی حکومت دولت شهر دوشنبه ادامه دارد. گزارش با کلان امینزاده. برای آماده کردن خطهای انتقال برق، قبورهای آبگذر، تعمیر راهها و دیگر مرکزهای خدمت‌رسانی به دوره تیرماه و زمستان از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در پایتخت کارهای نظررس انجام داده می شود. در سمت به مشکلی گذراندن موسم تیرماه و زمستان سالهای 2019-2020 در شهر تکنیک‌های نوی لازمی آماده بوده. برای زمستان گذرانی از طرف ریاست استفاده‌بری راهها تا امروز به پررگی تکنیک‌های تمغه گوناگون، مواد ضد لغزش، نمک تکنیکی، سوزشواری و لباس‌های مخصوصی کاری ذخیره کرده شده است. برای تیاری دیدن در زمستان 46 عدد تکنیکا سفربر کرده شده است. تکنیک‌ها از تعمیر برآمدگی می‌باشند و برای موسم پورا تیار می‌باشند. 7200 تن مواد ضد لغزش تیار نمودیم. خب برابر مواد ضد لغزش ما باز سوزشواری دیزلی 38,000 لیتر، سوزشواری بنزینی 30,000 لیتر. از طرف تشکیلات و مؤسسه‌های تعلیمی شهر دوشنبه نیز تا این دوره یک قطار کارها به انجام رسانیده شده است. انجام سریع کارهای پروفیلاکتیکی در تمام ساحه‌ها و عوض کردن تجهیزات آن امکان فراهم خواهد آورد که تامینات ساکنان با برق، آب و دیگر خدمت‌رسانی‌ها در فصل زمستان در سطح ضروری براه مانده شود. ریاست استفاده‌بری راه‌های نوعی شامانسور بحری در سطح بلند و به یگان مشکلی پس سر نمودن دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2019-2020
2020 омодагӣ дида барои таъмини кормандон ба дар рафти корӣ ва шикастани яху яхбурӯ инчунин назорати роҳҳои автомобилгард инчунин пиёдагард барои кормандон сари либоси зимистона омода намуда инчунин маводҳои сӯзишворӣ равғанҳои молиданӣ дар асоси нақшаи солона барои давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2019-2020 100% нақша ба иҷро расонида шудааст. барои таъмин гардидани муассисаву корхона ва ташкилоти идораи ҳудуди пойтахт то имрӯз корҳои назаррас анҷом ёфта дар тамоми ташкилоту муассисаҳои шаҳри душанбе барои гузарондани мавсими тирамоҳу зимистон тадбирҳои омодагӣ идома дорад. Бобокалон Амизода, Баҳодури Қурбон, Ахбор. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари бунёди иншооти таъиноташон гуногун сохтмони 2 иншооти нави истеҳсолӣ низ идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хаттон дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми миллии санъатикунонӣ бо суръати кишвар ва вусъати тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва таъмини талаботи сокинон бо масъулияи сохтмонӣ аз ҷумла хишти пухта ки то ин давра ин номгӯи маҳсулот барои корҳои созандагӣ аз шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб ва ноҳияҳои Восеъу Ҳамадонӣ дастрас карда мешуд, бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Чагами ноҳия сохтмони корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин 2019 оғоз гардид. барои бунёди корхонаи хишбарорӣ имрӯз ба кор шурӯъ кардем. ният дорем ки корхонаи бунёд кунем ки дар як шабонарӯз 40,000 хишти пухта истеҳсол намоем. дар ин мавзеъ барои пешгирии хавфи офати табиӣ дар баробари сохтмони корхонаи хишт соҳили маҷрои соҳи низ бо гузарондани корҳои заминӣ аз нав барқарор карда мешавад. ният дорем ки ҳамин мавзӯъро аввал бехавф гардонем, баъд барои шинондани дастгоҳи хишбарорӣ ва бунёд кардани хумдон барои пухтани хишт оғоз намоем. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин 2019 дар асоси лоиҳаи омоданамудаи корхонаи воҳиди давлатӣ лоиҳакаш шаҳри Кӯлоб бо назардошти сохтмони иншооти истеҳсолию хизматрасонӣ ва дигар инфраструктураи лозима бунёд гардида баъди ба истифода додани он дар навбати аввал 60 нафар мутахассисону сокинони маҳаллӣ ба ҷойи кори доимӣ таъмин карда мешавад. тавре масъулин иброз доштанд корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин 2019 бо иқтидори истеҳсолии корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Имомаскара ки ин иншооти истеҳсолӣ низ аз ҷониби соҳибкор Тоҳир Одинаев дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд сохта шудааст бунёд мегардад. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои рушди истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва пешгирӣ аз хароҷоти иловагӣ дар самти дастрас намудани маҳсулоти шириву қаннодӣ имрӯзҳо дар маркази ноҳия сохтмони 2 коргоҳи истеҳсолӣ низ ҷараён дорад ки иншооти зикршуда то соли 2021 бояд марҳила ба марҳила сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар заминаи мукаммалсозии фазои иттилоотии мамлакат ки мутобиқ ба талаботи замон татбиқ мешавад, низоми иттилоорасонӣ дар ҷумҳурӣ ба марҳилаи нав ворид гардид. ҳамакнун дар асоси имконоти фаррохи иттилоорасонӣ телевизиону радио шумораи телевизионҳои мамлакат дар моҳвора ба 12 адад расид. Сарвинози Суҳроб мавзӯъро идома медиҳад. рӯйхати телевизионҳои Тоҷикистон дар маҳвора ғанитар гардид. Телевизиони Душанбе, Бадахшону Хатлон, Кӯлоб, телевизиони Шаҳнавоз ва футбол. ҳамакнун имконияти интихоб барои бинанда васеъ гардид. ин аст ки бо назардошти мутобиқ будан ба талаботи замон ва қонисозии завқи бинанда шабакаҳои телевизионӣ бояд фаъолияти худро бо сифати баланд ва масъулияти дучанд ба роҳ монанд. мукаммалсозии фазои иттилоотии мамлакат бо суръат пеш меравад. раванди дигаргуниҳои техникӣ дар мамлакат ки аз рӯи кордонӣ ва малакаи баланди мутахассисони маҳаллӣ пеш гирифта шуд, бори нахуст соли 2000 телевизиони Тоҷикистон ба маҳвора пайваст. ин буд қадами нахустин. дери нагузашта бо фаъолсозии шабакаҳои дигари телевизионӣ барои шаҳрвандон майдони иттилоорасонӣ боз ҳам фарохтар карда шуд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 6 шабакаи телевизионӣ аз санаи 26 августи соли 2019 дар қатори 6 шабакаи телевизионии давлатие ки пеш дар моҳвора пахш мегардид, пахш гашта истодааст. сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд дар дохил ва хориҷ аз 2 моҳвора истифода баранд. ҳамин тариқ дар давоми 19 соли охир аллакай 12 шабакаи давлатии телевизионӣ дар маҳвора амал мекунанд ки барои тамоми тоҷикзабонони дунё барномаҳои ҷолибу диданӣ бо забони нови тоҷикӣ ва дигар забонҳо пешниҳод мегарданд. он шабакаҳои давлатие ки дар 2 моҳвораи NSS 12 ва 101А
شبکه‌های ناپیوست شدن، یعنی که شهروندان ما نه بلکه در داخل تاجیکستان بیرون از آن هم در دو محاوره میتوانند این شبکه‌ها رو دسترس کنند. همکنون با نظرداشت صفت خوب صدا و سیما بینندگان میتوانند تلویزیون‌های دولتی را توسط دو محوره 101A و NSS 12 در خارج کشور تماشا نمایند. در محوره 101A 16 مملکت پوره از جمله جمهوری تاجیکستان، افغانستان، ایران، آذربایجان، ارمنستان، گرجستان، سوریه، لبنان، اسرائیل، اردن، عربستان سعودی، یمن، عمان، امارات متحده عرب، قطر و جیبوتی و 7 دولت دیگر قسماً ازبکستان، پاکستان، ترکمنستان، هندوستان، ترکیه، قرغیزستان و مصر فرا گرفته می شوند. در محوره NSS 12 با قبول استوار 14 دولت پوره از جمله جمهوری های تاجیکستان، ازبکستان، قرغیزستان، قزاقستان، ترکمنستان، جمهوری اسلامی افغانستان، پاکستان، جمهوری اسلامی ایران، آذربایجان، گرجستان، ارمنستان، لاتویا، استونیا و فنلاندیا و 10 دولت دیگر قسماً روسیه، مغولستان، چین، ترکیه، عراق، سوریه، اوکراین، بلاروسیه، شویتسیا و نروژ فراگیر می شوند. تاکید باید کرد که زبان، عرف و عادت و سنت های بسیاری از این کشورها با مردم تاجیک نزدیک می باشند و مردم این کشورها از برنامه های تلویزیونی ما برخوردار می گردند. امروز در حدود مملکت نیز با مقصد بهتر ساختن صفت پخش برنامه‌ها و چوره‌های تأخیرناپذیر اندیشیده شده. در زمینه گزارش به استاندارد نو فعالیت تلویزیون‌ها در تمام شهر و ناحیه‌های مملکت دستگاه‌های معاصر موج پهن کننده نصب گردیده. برای هواداران برنامه‌های دیدنی و جالب شرایط مساعد فراهم آورده می‌شود. از جمله چند پیش در گروه شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان فرستنده‌های رقمی نصب گردیده. این روند با سرعت ادامه دارد. جمهوری تاجیکستان علاقه مرحله اساسی گزارش به پخش رقمی و نظام نو فعالیت تلویزیون ها را تطبیق نموده بهره بهسازی فضای اطلاعاتی به دوره نو می‌گذارد. در این زمینه در مدت نچندان دور صرف نظر از ریلیف مشکل جغرافی هر یک خاندان کشور با صفت بلند صدا و سیمای وطنی تامین خواهند شد. خوجگی دهقانی باغ حکیم ناحیه مسجد سال روان در میدان 18 گکتار زمین چهارمغز زمینی کش نمود. کشاورزان از هر یک گکتار زمین 40 سنتنر حاصل جمع آوری نمودند که این نسبت به سال گذشته 10 سنتنر زیاد می باشد. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. سال جاری کشاورزان ناحیه مسجد در میدان 2400 گکتار چهارمغز زمینی کش نمودند. رعایت طلبات‌های اگروتکنیکی بود که حاصل این نوع زراعت نسبت به دیگر سالها زیاد گردید. به طور مثال سال 2018 کشاورزان از هر یک گکتار چهارمغز زمینی 33-35 سنتنری حاصل جمع آوری می‌نمودند. این نشانده سال 2019 به 40 سنتنر رسانیده شد. خوجگی دهقانی باغ حکیم سال جاری در میدان 18 گکتار چهارمغز زمینی کش نمود. کشاورزان از هر یک گکتار زمین 40 سنتنری حاصل جمع آوری نموده ایستادند. ما اساساً سه سال همین چهارمغز زمینی برام میمونیم. صاحب کارو از خوجان کونی بود و مصفره اومده اینا رو میبرن. چهارمغز زمینی در برابر حاصل اساسی یعنی دانه پایه آن نیز همچون خوراک خوشصفت چاروا استفاده برده می شود. اگر به حساب میانه از هر یک گکتار زمین 4 تانه چهارمغز زمینی جمع آوری کرده شود، متناسباً از پایه آن 6 تانه خوراک چاروا نیز جمع آوری کرده می شود. در شرایط ناحیه مسجد بعد کشت زراعت‌های بروقتی از جمله پیاز بروقتی و گندم رویاندن دو حاصل امکان دارد. به طور مثال خوجگی دهقانی باغ حکیم قبل از کشت چهارمغز زمینی گندم کش نموده بود. پس از جمع‌آوری حاصل گندم خوجگداران چهارمغز زمینی کش نمودند که حاصل آن را علاقه جمع‌آوری کرده ایستادند. چند لحظه پیش از خدمات مطبوعاتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به ما اطلاع دادند که در دایره سفر کاری به ناحیه رودکی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از نمایش دستاوردهای کشاورزان ناحیه و گرمخانه خوجگی دهقانی اسمت الله در دهه کوکتاش دهات چارگلتپه دیدن نمودند. اهل زحمت ناحیه رودکی نزدیک 30 نوع محصولات گوناگون کشاورزی را که همسال
ҳамасола дар заминҳои зархези ин ноҳия бо истифода аз имконоту шароити мавҷуда бо усули замонавӣ парвариш карда мешавад ба намоиш гузоштанд. тавре таъкид гардид ки дар ноҳияи рӯдакӣ 5031 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дорад ки ҳамасола бо истифодаи пурсамари ҳар як қитъа замин ва тухмиҳои серҳосили зироат дар асоси маслиҳати мутахассисони соҳа маҳсулоти фаровон ба даст меоранд. дар намоишгоҳ намудҳое аз маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла картошка, пиёз, сабзӣ, карам, гулкарам, боимҷон, булғорӣ, лаблабӯи сурх, турб, шалғам, каду, бодиринг, помидор, себ, нок, шафтолу, ангур, тарбузу харбуза ва ғайраро ба маъраз гузоштанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои боздид аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ иттилоъ дода шуд ки ба боғу токпарварӣ низ дар ноҳияи рӯдакӣ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад ва аҳли заҳмат ҳамасола бо афзун намудани масоҳати боғот ҳаҷми истеҳсоли меваҳои шаҳдбори ватаниро зиёд мекунанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо рафти ҳосили баланди ниҳолони бодиринг дар ин гармхона таваҷҷӯҳи кишоварзони ноҳияи рӯдакиро дар самти ташкили гармхонаҳо намунаи ибрат арзёбӣ намуда барои зиёд кардани масъулияи гармхонаҳои доимо амалкунанда ва ба ин васила таъмини фаровонии бозори дохилӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба масъулин дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи рӯдакӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ парчами миллӣ ва нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар маркази ноҳия ифтитоҳ намуданд. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳраки Сомониён дар пояи баландии 45 метр қомат афрохта, паҳнои матои он 7 метр ва дарозиаш 14 метрро ташкил медиҳад. баландии пояи нишони давлатӣ ки дар шафати парчам сохта шудааст 22 метр мебошад. дар баробари сохтмони парчам ва нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар гирду атрофи ин ду муқаддасоти миллӣ гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шудааст. атрофи иншоот чароғон ва ободу зебо карда шуда фаввораҳо низ сохта шудааст ки аз ин пас ҷои сайру гашти сокинон ва меҳмонони ноҳия мешавад. бунёди рамзҳои давлатӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири гиромидошти муқаддасоти миллӣ сурат гирифтааст. лоиҳаи парчами миллӣ ва нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷмаҳал 2010 таҳия гардидааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иҷрои корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода барои боз ҳам ободу зебо намудани атрофи иншооти мазкур ба масъулон дастуру ҳидоят доданд. дар доираи иқдомҳои созанда ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама гӯшаву канори мамлакат корҳои созандагию бунёдкорӣ идома дорад. бунёди парчаму нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия ва ба макони сайру гашти сокинон табдил ёфтани ин мавзеъ тӯҳфаи арзанда ба сокинони ноҳия ба истиқболи ҷашни умумимиллӣ маҳсуб меёбад. бо мақсади зиёд намудани истеҳсоли моҳӣ дар мамлакат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тадбирҳои заруриро ба роҳ мондааст. масалан озод намудани соҳибкороне ки дар ин самт фаъолият мекунанд аз андозҳои инчунин воридоти технологияи хӯрока ва дигар таҷҳизотҳо ба муҳлати 6 сол имкони мусоидро барои рушди соҳа фароҳам сохт. идомаи мавзӯъ дар гузориши Муҳаммад Муминзода ва Хуршеди Азиз. танҳо дар доираи имтиёзҳои муқаррар гардида ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фарели шаҳри ваҳдат истеҳсоли моҳиро ба 20 тонна расонида таҳрезӣ гардидааст ки дар солҳои наздик теъдоди ҳавзҳоро зиёд ва ҳаҷми истеҳсоли моҳиро ба 100 тонна расонанд. ба ғайр аз ин хоҷагӣ боз дар дараи хушбоду ҳавои ромити шаҳри ваҳдат 7 хоҷагии моҳипарварӣ фаъолият доранд ки ба парвариши гулмоҳӣ машғуланд. имсол мавсими инкубатсияро хеле бо муваффақият гузаронда 150 000 дона моҳичаҳои гулмоҳиро берун аз инкубатсия кардем. тамоми андозҳо ва боҷи гумрукӣ ки вобаста ба моҳипарварон буд имрӯз пурра озод карда шудааст. мо аз ин имтиёз ва таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои
асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти тоҷикистон ҳавасманд гардида хоҷагии худро дар соли оянда 2 баробар васеъ карда истеҳсоли онро то ба 100 тонна дар оянда расониданӣ ҳастем. бо бархурдор гардидан аз имтиёзҳои муқаррар гардида соҳибкорон сол аз сол истеҳсоли моҳии молиро бештар намуда даромади хоҷагидориро бештар менамоянд, зеро солҳои қаблӣ афзоиши хараҷоти истеҳсолӣ ва коҳиши талаботи истеъмолкунандагон аз омилҳои асосии кам истеҳсол шудани гулмоҳӣ маънидод мегардад. дар хоҷагии мо 3 намуди гулмоҳӣ парвариш меёбад: гулмоҳии рангинкамон, гулмоҳии тиллоӣ ва гулмоҳии холи сурхдори маҳаллии дарёии тоҷикӣ мебошад. имсол тақрибан беш аз 25 000 дона гулмоҳии маҳаллии дарёии тоҷикӣ истеҳсол шудааст ва соли оянда барои мизоҷон ҳамчун моҳии молӣ пешкаш карда мешавад. моҳипарварӣ соҳаи сердаромад ва камхарҷ аст. ин воқеияти ҳол дар натиҷаи таҷрибаи илман асоснок ва хулосаи моҳипарварон ҳосил гардидааст. муҳаммад муминзода, хуршеди азиз, фирӯзи мусо барои барномаи ахбор. бинандаҳои гиромӣ, телевизиони тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодҳост. бо мо бошед.